ин зан иддао дорад ки келини собиқи хонавода духтари 4 солаашро латукуб кардааст. Сабаб ба гуфтаи модар ин будааст ки онҳо ба додгоҳ шикоят карда хоҳони берун кардани келини собиқ аз ҳавлияшон шуданд. شبی درست گفتم تو ساعتی دایجا با خونه رئیس محله رفتم خونه همسایه رفتم که کودک من بدین به یوکلات خمازات گفتم بودک من بطریقه گفتم بچه‌اش خودش با بودک ما بود چی میزنه گفتم خودم در ما گفتم در بدری بالایسو گفتم با بودک من نکردی. натиҷаи ташхиси тибби додгоҳӣ ҳам ки нусхае аз он дар дасти Радиои Озодӣ ҳаст, осори зарбулат дар бадани ин кӯдакро муайян кардааст. ин зан мегӯяд пас аз гирифтани натиҷаи ташхис ба пулиси ноҳия шикоят бурд. Аммо дар идораи корҳои дохилии ноҳияи Файзобод гуфтанд, ҳеҷ шикояти расмие дар ин маврид ворид нашудааст. Экспертиза овард мухтарама гуфт ки гурдаи чапшай гуфта. Барин да балиса хоб барин хушкре гуфтум ма пул надорам качо. Ҷоси ҷошарда бурдан ам ҳеварон қайсинглод на گفتی نبوده خود زده باشی گفتم خودم نزدم بودم من اکسپریزای زیده سپردم نشه گفتی ایت نیست اگو ای آدم بیگناه اگو. زیبا بوبیeva келини собиқи хонавода ки ҷониби дигари баҳс аст гуфт ӯ кӯдакро назадааст ва ин ҳарфҳо дар нисбаташро туҳмат донист. зана ки ақлиш камта беҷой саломатӣ соз нест ира истифода бурдесиянд проблемаи хонавода хонаҳай манзили истиқоматӣ чи тӯҳматҳои даақима карданд дар прокуратура доданд дар суд доданд дар ким ки ҷо навистанд ҳама ризоашона санҷидан биромаданд задан бинимаш ина бинима ка ҷалая мизанак задшикаст. Ҳуснигул Камолова мегӯяд чанд соли пеш баъд аз марги шавҳар бо Латиф Бобиев дубора оиладор шуд. Ба гуфтаи ӯ, Зебо Бобиева собиқ келини хонавода аст ки пас аз ҷудо шудан аз шавҳараш дар ҳавлии онҳо маскун шудааст. шавҳари ин зан низ аз муносибати бади келини собиқаш шикоят мекунад. Вай гуфт соли гузашта Зебо Бобиева ҳамроҳ бо писараш ҳамсари ӯро латукуб карда чанд узви баданашро шикастанд. این همین استقانی همونجا درو میره و چشم زرال میکنن بلیش یعنی ما بدونی خیل. ҳоло Латиф Бобиев шавҳари ин зан ба додгоҳ шикоят кардааст ки келини собиқашро аз ҳавлӣ берун кунад, чун пайваста онҳоро азият мекунад. дар додгоҳи ноҳия гуфтанд шикояти ин хонаводаро дар мавриди берун кардани келини хонавода аз ҳавлӣ баррасӣ доранд. خیلی میکنن این باید یا دلی همی اینو به کجا میگن که ارگان نیست در ایون فیض‌آباد نیست. دلی همی را 7-10 گذاشت. ایش میتیاد یا چه میکنه میگه یا دیگرش میتیاد یا دیگرش میتیاد یا دیگرش میتیاد کی دو بود اول شش آدم گذاشت دلش. آخران میگیرن جواشون های خیلی میکنن میای ایره گناهگار میکنن ایره نول میکنن. латукуби кӯдаки хурдсол баҳсу ҷанҷоли чандсолаи ду хонаводаро дар ноҳияи Файзобод печидатар кардааст. мақомот дар ноҳия мегӯянд аз ҷанҷол дар ин хонавода хабар доранд. дар додгоҳи Файзобод низ гуфтанд соли гузашта дар пайи як ҷанҷол ки Зебо Бобиева чанд узви бадани Ҳуснигул Камоловаро шикаста буд, парванда боз карда ӯро барои авбошӣ ҷарима карда буданд. вале маълум нест қазияи латукуби кӯдаки хурдсол ин дафъа бо чӣ анҷом меёбад. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе.